Ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Шогирд ку ягон гап гӯ. Омада лайк монена блогер. бардуи азиз, як бор дига хуш омадем ба канали Савдутиҷи, яъне ки ба канали Бачаи Ачкидор. Имрӯз бардуи азиз 9 январи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Як Мерседес сечка аст ай ноҳияи Ёмо рӯй кардагам бардуи азиз. Хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Хуросон, ноҳияи Фархор, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ҳисор ва як хонаи арзони дига аст дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон. Квартираҳои аз он аст дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода. Қизиқи видео ҳамие ки я ҳавлии фурӯшияш 60,000 сомониш мега ва як комната квартира аст 130,000 сомон. бардуи қарибам шумо метавонед ки я ҳавлии фурӯширо 500,000 рубл да бихарен ва як комната квартира аст 1,83,000 рубл. барои он бардуи азиз видеои имрӯзаро то охирша тамошо кунем. барои пешравии канали мо я дона лайки бепула бошкунед. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. ана ака меҳирем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای ماشین‌ها را دیدین؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در همین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرخ‌گذاری کرده میشوند. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бардуи азиз, аки як чойникчоя дар пештон бигирем. бардуи азиз, Бачаи Ачкидор навора сар мекунад. бо диққат гӯш кунен. чойники чой лимончой боша шери нарники. бардуи азиз, мошини фурӯшии Мерседес сечка объёмни. соли баромадаш 1998 солай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. объём моториш 1.8 литрай, коробкаш механика. як сола ҳуҷҷат доштай, 4 та баллони нав задагӣ. бардуи азиз, мошин мега задагӣ пусидагӣ варид надора. чихолҳои нав задагианша ҳамаш бардуи азиз чотка ҳай. мошин як даст бидай. адрес бардуро ноҳияи Ёвонда қарор дора. мошин нарша гуфта ки 68,000 сомонӣ бугӯ. бардуи азиз, 98 солай, яъне ки сечка объёмни 1998 сол, нархиш 68,000 сомон. се та рақамҳои телефонош ҳастай, занг зада маслиҳат кунед. бардуи азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бисёри бардурои ғарибӣ хоҳиш карданд ки хонаи заминии шаҳри Душанбе бимон нархҳои дастрас бошанд, нархҳои арзон. гап нест бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши мошинбозор. маршруткаи 41 то пеши хонара мерава. ҳамин маршрутка мехамби мегӯй бачам биқабсед ки ома. 1,5 сотиқ замине бардуи азиз ду дар хона кардагӣ бания кухни дар дарун шай. ремонташ пад абои тайёре бардуи азиз. салафани танген қати пула миёри метива медрои зиндагӣ мекунӣ. масъалаи ову свеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ҳуҷҷатхонаш бериндай. нархш бардуи азиз 175,000 сомониш мега. касе харидор бошем бо арзон мешава. бо ҳамин ака пеши мошинбозори Душанбеда хонара месоза. бардуи азиз, нархи хона 175,000 сомон арзон мешава. бо ҳамин ака пеши мошинбозори Душанбеда хонара месоза. фақат 60% маблаға метен, яъне ки 60% сума метен. шумо да муддати 2 моҳ да хона месохтай. ина бардуи азиз, занг бизанед, қайд соҳиби хона маслиҳат кунед. баъди ҳамин реклама хонаи заминӣ ва квартираи арзон гарини бисёр айнек шерӯйнар.
дӯстони азиз, компаниякай баха компаниякай рӯзиқила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московскии област ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки сог саломат бурда меорам. Бардури азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка қариб чанд сол шуд ки дар ҳамин кору бор ай. Раҳда бардури азиз бо қайтон чақчақ карда иншоалло мерен меоян. Нархиш 8000 рубл мега. номерои телефонаш аст, занг бизанен, маслиҳат кунен. касе ки мада подписатсия кардаген бардури азиз, видеои ма шумо да мерава, шумо метонед ки ҳамин канал чизои арзон бихарен. Ина бардури азиз, касе ки подписатсия кардаген, ина гӯш кунен. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, шаҳраки Шифо, пеши балнисаи Мачитонда, дом 4 этажа. Яххонага квартира дар дим этаж қарор дорад, 35 квадратай, ремонташ миёна, ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. қариби квартира да мактаб, саддиқ, магазин, балниса наздик будай. Нарша бардури азизам 130,000 сомонӣ мега. ина марҳамат бардури азиз, касе ки подписатсия кардаген квартираи арзона бихарен. 130,000 сомон арзон мешава. соҳиби квартира гуфтагия ки ягон одам дар Россия ҳам боша, пули урусиро бита мешава гуфтагия. марҳамат бардури азиз, занг бизанен, 130,000 сомон квартираро бихарен. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ягон кас дар Россия боша, пули урусиро бита мешава. пули уруси якада дар кор будай. дӯстони азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. касе ки ай ноҳияи Фархорем бардури азиз, бо диққат мара гӯш кунен. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи коммунизм. 8 сотиқ заминай гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ, ов свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. мақсад ҳамин ов свеч қарибиш да будай, вақти харидӣ мегзарониша. ҳуҷҷатош мега ҳастай, қарибиш да бозор, магазин наздик будай. мактабаш 1 километр дур. нарша бардури азизам 90,000 сомонӣ мега. 90,000 сомон бардури азиз. касе харидор бошен, ин ҳамин рақамҳо да занг бизанен, қатъи ана соҳиби ҳавлӣ маслиҳат кунен. касе дар ай ноҳияи Хуросон бардури азиз, хона дар корай, бо диққат гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, тарафи Фахробод да бардури азиз. ноҳияи Хуросон ҳамин Фахробод да будай хона. 10 сотиқ заминай 4 дар хона ба калдораш кардагӣ. ремонти дарунаш бардури азиз, ремонти дарунаш полни мега замонавӣ кардагиай. ов свеч мега ҳастай, кули овам доранд. ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона, дегдонхонаша фундаментош рехтагия бардури азиз. ана ҳоҷатхонаш не ки тайёр будай. нархи хонара $26,000 гуфтаг бугӯ. $26,000 бардури азиз, ба сомонӣ ҳисоб китобаш кардем, 285,000 сомон мешидай. касе харидор бошем, бо савдо мешава. хаста набошем бардури азиз, лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. бо дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи М Раҳимзода, пеши автобази 10 да будай бардури азиз. ҳамин хона 8 сотиқ заминай 4 дар хона ба калидораш кардагӣ, кухни бания дар даруншай, ремонтш бардури азиз миёна будай. хонара ба ғишти пухта вардоштагиан. дӯстони азиз, ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ҳоҷатхонаш ҳастай, бериндай. нархи хонара бардури азиз 260,000 сомонӣ мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. ва соҳиби хона гуфтагия ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Кӯлоб. бардури азиз, агар тамошо кардиса бошен, ядона лайкира барои пешравии мо биҷиқен. бардури азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз да будай. 3.5 сотиқ заминай 3 дар хона ба калидораш фундаментош рехтагӣ, ов свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% будай. гирда атрофашда ҳамсояҳо зиндагӣ доранд бардури азиз. ана мисол ҳамин ҳавлӣ ҷои зур да, яъне ки ҳамин ҳавлӣ ҳамвори хушрӯ будай. мактаб, магазин, масҷид наздик будай. сӯрошни бардури азиз фурӯхта мешавад. нархиш 60,000 сомонӣ.
60,000 сомон бардуи азиз. касе харидор бошем барои нархш бо муомила дора. бачаё чабхия кофе талх абзаки ба фикрам хобуд бурдесаё мегзарем ба квартираҳои фурӯши шеринара ки гапа гуфтам ки камтар бо диққат гӯш кунӣ видеора. бардуи азиз квартира дар шаҳри хуҷандаи 8 микрорайонда як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 42 квадратаи дом новостройка квартира без ремонт коробка соҳиби квартира маълумот додагие ки мисол ҳамин квартира балкон доштаи дом тайёрай мега метавонем ки бигирена ремонта сар кунем. нархи квартира бардуи азиз 148,800 сомонӣ 148,800 сомонӣ бардуи азиз чӣ ки дар рӯи экран нависагиам. касе харидор бошем бардуи азиз масъалаи нархш қатӣ бо арзон мешавад. числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг занем бихаренаш. дар видеои пешина бисёри бардуро гуфтанд ки ай шаҳри душанбе ягон квартира арзон мон саудутаҷе гуфтум гап нест бардуи азиз. ина як квартира арзон ай шаҳри душанбе гап мезанам. квартира дар шаҳри душанбе бардуи азиз як хонага квартира дар 3 этаж қарор дора 27 квадратаи пеши мактаби 123 да дом новостройка квартира нав ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар гипразем маҳаллаи сомон пеши мактаби 123 ба ҳама шароитоше бардуи азиз барои як оила беҳтаринай мега. як хонага мисол 3 этаж 27 квадрат барои як оила беҳтаринай нархш 190,000 сомонӣ. ана ака мегзарем ба 10 эълони имрӯза я 10 комментарияи фасона бинавис шеринар. дӯстони азизи квартира дар шаҳри турсунзода яъне ки пешна номаш регар як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 44 квадратни метрай бардуи азиз дар 1 микрорайони шаҳри турсунзода будай дом новостройка квартира нав ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот додагие ки квартира дар пеши мактаби 86 будай квартира нав ремонт шудагие мега нархш бардуи азиз 180,000 сомонӣ бовар ки беҳтарин нархае ва квартираро бардуи азиз ремонтош гизалаи фасон будайне ки числаи видеоро нигоҳ кунем бардуи азиз барвақттар боша занг бизанен ҳамин квартираро бихарем бешухӣ. бардуи азиз ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза яды комментарияи фасон мехонем баъд хайрихиш мекунем. дар видеои дигарӣ гуфта будам ки ягон кас комментарияи фасон бинависа ма дар видеои нав мисол охири видео дар рекламаш мекунам. гуфтагия ки чақчақот да гап нест радной гапот зури бад зинда бошӣ худованд 100 солат куна ба таваккалат ба худо. бардуи азиз як хел видеода мегӯем ки мисол лайка ба чӣ заден ба ин бародар нависае ки ман дворни кор мекунам ҳичи наёфтам лайка ба лапотка задам. манам хеле шери нар лайка ба перчатки биза. бардуи азиз агар шумо ҳам ягон мисол ягон комментария фасон бинависен дар ҳамин видео ягон комментария фасон бошухӣ ягон комментария ки мисол бихониш роҳат кунида ягон комментария фасон бинависен бардуи азиз ман дар видеои навбатӣ яъне ки видеои навда мехонам комментариятон фасон боша рекламаш мекунам. ва дӯстони азиз аз куҷое ки ман дар мисол мошин рӯй кардан мошини мерседес хонаҳои заминӣ мисол ҳавлиёи фурӯшӣ квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам якта ба якта нархошона гуфтам фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буд бардуи азиз. касе тамошо кардем бардуи азиз илтимос аз шумо фақат як дона лайки бепала биҷихен ҳамин видео паҳн шава ягон комментарияи фасонам бинависен. ва дӯстони азиз видеоя додарак наёнам агар шароитотон боша имконият боша ягон сомонӣ ягон рублӣ ёрдамаш кунен хаяка. дӯстони азиз додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шуда баъди сирх шудан сиёҳ шуда дигар илоҷиш наштуда дидам ки мисол почааш сиёҳ шуда почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро як ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтагия барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.